Аз ҳаҷри расул нола мезад ҳамчу арбоби уқул. Ҳамун сутуни хушк ранги ҳамин одамои ба ақл ворӣ нола зад мега. Гуфт пайғамбар чӣ хоҳӣ ай сутун? Гуфт ҷонам дар фироқат гашт хун, маснадат ман будам аз ман тохтӣ, бар сари минбар ту маснад сохтӣ. Мега вақте суолш кард ки ҳазрат ки чӣ мехоҳӣ, анами дар ривояти Қози Иёз дар китоби Шифо шубадагӣ ай ки чӣ барои чӣ гиря мекунӣ? Гуфт ки ай фироқи тура ё Расулаллоҳ, охи ман ба бӯи ту, ба нармии бадани ту одат карда будам, и ту моро партофтӣ рафтӣ болои минбар, гиря накунам. Ва мега гуфт мехоҳӣ туро сарве кунад, шарқӣ ва ғарбӣ зи ту мева чинад. Ҳазрат гуфт эй сутун, мехоҳӣ ки пеши Парвардигор илтиҷо кунам, туро ай сари нав бо сарсабз кунам, бишукунонам, ки меваи туро шарқӣ ва ғарбӣ истифода бубара. Сутуми нахл будаст хушкидагӣ. Ё дар он олам туро сарве кунад, то тару тоза бимонӣ дар амал. Ё бихоҳӣ гуфт ана як сарви ҷаннатит мекунам, сарви ҷаннатит мекунам ки ҳамита тозаву озодаву хушрӯ. Мақсад дар ҷаннат, ҷаннат дигар дарахтош ҳаёти ҷовидонӣ доранд, ӯ дигар хушк намешаванд. Гуфт он хоҳам ки доим шуд бақош. Дарахт мегам, ӯ мега агар хирморам кишам ай сар сабсабз намешам, як 400-500 сол паси дигар бо хушк мешам. Ҳамун дар ҷаннат ё Расулаллоҳ дуо кун ки Худои таоло дар ҷаннат бисабзонам. Гуфт он хоҳам ки доим шуд бақош, бишнаве ғофил кам аз чӯбе мабош. Охир ношукрӣ ту шава эй инсон, нахо ғайрати як чӯба надошта бошӣ, як чӯбе ки охир ӯ мукаллаф нестай, ақл надора, охир ӯ мақсад фардо рӯзи қиёмат пурсида намешава. Ҳамун ҳаёти ҷовидониро талаб дора, марги ҳамун инсоне ки ҳаёти ҷовидониро талаб надошта бошад. Саъй накун охи баъди ин дунё дунёи дигар. Он сутунро дафн кардан дар замин, то чӣ мардум ҳашр гардад явми дин. Ҳазрат амр кард, мега гирифтан дар замин гӯрш кардан. Фардо рӯзи қиёмат вақте ки Аллоҳи зулҷалол бандаҳоша ҳашр мекунад, ан ҳамун сутун ҳашр мешавад мега. Ира муъҷизаи устуни ҳанона меган. Ва ҳазрат мега ки он ки ӯро набвад аз асрор дод, кай кунад тасдиқ ӯ нолаи ҷимод. Касеро Худои таоло ҳидоятш накардааст, як ақли фалсафии аблаҳона дорад, ӯ агиҷо тасдиқ мекунад нолаи ҷимода. Даъво мекунад файласуфо чӯбе ки хушк шудааст, бофтаву ҳуҷайраҳош ҳамаш дигар мурдааст, айгиҷо ӯ гиря мекунад. Он ки ӯро набвад аз асрор дод, кай кунад тасдиқ ӯ нолаи ҷимод. Баъзан мега пои истидлолиён чӯбин бувад, пои чӯбин сахт бетамкин бувад. И файласуфову и касои ақлгаро ино мега пошу чӯби ай, пои чӯби эҳсос надора, нерв ки надора ҳечира намефаҳма. Ҳамин пое нерв надошта бошад, диде дар болои алов мемонаш месӯза, бӯи гӯшт мебурояд, намефаҳма. Айгиҷо мефаҳма ки и гармай, хунукай, нармай, сахтай, ҳис намекунад. Фалсафӣ ку мункири ҳаннона аст, аз ҳавоси анбиё бегона аст. Ин бадбахто мега ё айҷо медонанд ки пайғамбар чӣ гуфтани гапая, пайғамбаро бо кӣ менозанд, қуввати пайғамбар аз ҳисоби кӣ аст, намефаҳманд. Охи муъҷизаи Мусо ва Аҳмадро нигар, чун асо шуд моро устун бохабар. Як як муъҷизаи ҳазрати Мусо ки як асо мор шид, тамоми сеҳри соҳирои Фиръавна ҳамаро балаид. Муъҷизаи ҳазрати Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам ки як устун гиряву нола кард, тамоми масҷид шунидааст ира. Ба саҳеҳтарин ҳадис ки дар саҳеҳтарин китоб Саҳеҳи Бухорӣ омадааст, ба ривоят аз ҳазрати Абдуллоҳ ибни Умар омадагиай, силсилата заҳабай. Неки охир барои ина дарк кардан ҳидояти Аллоҳ дар корай, ҳидоят ки набоша ҳичи. Муъҷизаи Мусо ва Аҳмадро нигар, чун сутун шуд мор, чун асо шуд моро устун бохабар. Гар на номаъқул будӣ ин мазаҳ, кай будӣ ҳоҷат ба чандин муъҷиза? Охи ин чизе нест ки ира ба ақл дарк кунӣ, ба ақли дунявӣ, ба ақл ки дарш кардаш мешид, ҳоҷат ба ин қадар муъҷиза набуд. Он чи маъқул аст ақлаш мехӯрад, ӯ чизе ба ақл дарк карда мешавад эҳтиёҷ чӣ дорад? Медонем ки инами ана кондитсионер агар ба шарте ки дар ҳамун cold муниш, ҳамун хунукда уста уста хунук мекуна. Медонем ки дар ӯ гармӣ муни гармӣ мета, ба шарте вайрон набоша. Ира ба ақл фаҳмида мешавад. Ба ақл мефаҳмӣ ки ду караде чорай. Не ки охи муъҷизаро ба ақл чӣ хел мефаҳмӣ? Он чи маъқул аст ақлаш мехӯрад. Чизеро ки ба ақл фаҳмида шавад эҳтиёҷ ба муъҷиза надорад. Бе баёни муъҷиза бе неку бад. Як сатм орзуи ҷовидонӣ мекунаву охи ношукрӣ бандаи муъмине ки орзуи ҷовидониву орзуи ҷаннат надошта бошад. Ҳеҷ вақт муъмини ҳақиқӣ намешаванд. Охи мусулмон ҳамеша бояд орзу кунад. Бо ҳамин просто дохил шидани ҷанната не, фирдавси аълоро орзу кунад. Ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфт: инна фил ҷаннати миа дараҷа мо байна кулли дараҷатайн камо байна самои вал арз. Ҷаннат 100 дараҷа дорад. Фосилаи байни ҳар ду дараҷаи ҷаннат мисли фосилаи байни замин то осмон ай. Ин ҳадис ҳадиси Имом Бухорӣ ай. Мега валфирдавс аълоҳо, баландтарин дараҷаи ҷаннат анаму фирдавс ай. Минҳо туфаҷҷару ланҳору ларбаа. Ҳамин чор наҳри калоне ки дар ҷаннат мераванд, чишмуҳош дар фирдавсанд. Ай ҳамҷа сарчашма мегиранд ба мераванд. Ба ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам ака ӯ фирдавс макони пайғамбаро ай, макони сидиқо ай, макони сулаҳо ай, макони шуҳадо ай. Гуфт: фаизо саалтумуллоҳа алҷанната фасалуҳу лфирдавс. Агар аз худо талаби ҷаннат мекунӣ, каммоягӣ накунӣ, беғайративу беҳимматӣ накунӣ, бугӯ худоё дар фирдавси аъло мустақаррам бигардон, ки пайғамбарро бибинам, дар суҳбати пайғамбар бошам. Охир фосилаи байни ду табақаш мисли замину осмон боша, ки медонад дар 1000 сол ягон маротиба ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам оё мебинӣ ё намебинӣ агар поён дода бошӣ. Барои муъмини ҳақиқӣ бояд талаб дошта боша, орзуш ҳамин боша. Ҳофизо хулди бар ин хонаи маврӯси ман аст, андар ин манзили вайрона нишебан чӣ кунам? Худои таоло биҳишти ҷовидониро мега ватанам гуфтааст, ватани меросим. Улаика ҳумул ворисун. Бандаҳои солиҳи худо муъминои ҳақиқӣ ворисанд. Аллазина ярисуна алфирдавс ҳум фиҳо холидун. Мерос ба мерос фирдавса мегиранд. Ана дар фирдавс баъд ҳаёти ҷовидонӣ мебинанд. Ҳаёте ки саломатиш беморӣ надорад, ҷавониш пирӣ надорад, бақош фано надорад, охир роҳат маишат шаррис қатъ намешавад, ғинош фақр надорад. Бояд марди ҳақиқӣ бояд ҳамин талабаш ҳамеша ҳамин бошад. Ноумед шидан аз раҳмати Парвардигор куфрай. Ҳамчуноне ки натарсидан аз ғазаби худо куфрай, ан ҳамин ноумед шидан аз раҳмати Парвардигор куфрай. Ҳазрат мега ки лав яъламу лкофир бикулли лади инда Аллоҳи мин арраҳма лам яйас мин алҷаннати. Агар ҳамин кофири бадбахт бидонад ки Парвардигор арҳамарроҳиминай, раҳматаш интиҳо надорад, ҳамеша раҳмати Аллоҳ пешпеши ғазабаш мерава, ку ҳеҷ вақт ай ҷаннат ноумед намешавад. Раҳмати Парвардигор ҷӯш мезана. Охи ча дарёи раҳмат талотум кунад, гунаҳ соҳиби хештан гум кунад. Аммо баъдаш мега ки валав яъламу лмуъмин, агар муъмин бидонад ки дар пеши Парвардигор чӣ қадар хашму ғазаб аст, азоб аст, лам яъман мин аннор. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ. Ҳеҷ вақт аз дузах эмин намешавад. Доим дар тарса ҳароса ки худо нигаҳ дорад дар дузах нағалтам. Хуб аст, бобои ҳоҷӣ, худо ҳифзтон кунад. ربنا انزلنا منزلا مباركا وانت خير منزلين. خوشوقت باشه. شدید العقاب است. واتقوا فتنة الذي تصيبون الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا ان الله شدید العقاب. از غضب خدا بترسه که وقتی غضب خدا اومد جدا نمیکنه دیگه. او هشتونه در سر تو بگیره که خدای بزرگ شدید العقاب است. از همین خاطر مقصد که یک آگاهی است، یک هشیار است. اگر نماز بخونی، اگر به شرطی که عمل شریعت کسی انجام میده، خوشا به حالش. Ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфт: «Иъмалу факуллу муяссару лимо хулиқа лаҳ». Шумо амал кунед, ба ҳар кас ҳамон амалеро Худои таоло насиб мегардонад, ки халқаш кардааст барои ҳамон. Фаман кона мин аҳли саода фаюяссару лиамали аҳли саода. Ҳар касеро ки Худои таоло аҳли саодат, аҳли ҷаннат гардондагиай, барои ӯро анамун намоз хуш меояд, рӯза хуш меояд, аз Худо метарсад, саъй мекунад, ки аз ҳароми Аллоҳ дур бошад. Ва ман кона мин аҳли шақо фаюяссару лиамали аҳли шақова. Аммо касеро Худои таоло дузахӣ карда бошад, Худое накарда, наузу биллоҳ, барои ӯро ҳамун кори дузахиё маъқул мешавад. Дигар шароба дӯст медораву рақси самоа дӯст медораву ай намоз қибоб мешавад. Вале як хел бадбахт дар сараш пит кабзарист, барош сабуктар аст аз ин ки бигӯй бихе намоз набихон. Яъне амалҳо мо худаш баёнгари ӯ аст, ки пага ба чӣ ҳолате мубтало мешавӣ. Диде ки корро дурустай, вақти намоз шид, бетоқат мешай. Рӯзаи моҳи шарифи Рамазон омад, вақтат хуш мешавад, ба хушиву хурсандӣ рӯзара мегирӣ. Закоти мола ба як хурсандиву ба шукри неъмати Аллоҳ мепардозӣ, ки Худованд баром имкон додааст, ки бо ман дигароро мақсад ки соҳиббол мегардонам, ай закото метам. Вақте ки орзуи хонаи Худоро зиёрат кардан дорӣ, бифаҳм, ки раҳа дурустай, дига накраҳа. Иншоалло, охири ҳами ҷаннатай.